ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон намегӯем, чунки аллакай мавзӯи мо дигар аст, яъне ассалому алайкум блогеро, журналисто ва журналисткаҳо ва вайнерҳо. Имрӯз мавзӯи бисёр муфид аст, чунки аллакай аз дирӯз аст дар шабакаҳои иҷтимоӣ нафароне ки дасти хайр дароз мекунанд, вале картаҳои худро мемонанд. Ва албатта ки барои тамоми блогерон, вайнерон, продюсерон ва журналистон меравад. мавзӯи танҳо меҳрафрӯз нест, балки мавзӯи тамоми мо блогерон ва дигар нафароне ки дар ҳамин корҳо дасти хайр дароз мекунанд барои ана ҳамонҳо аст. Худованд аввало ҳамаи мо шуморо баракат диҳад ки даст ба кӯмак дароз мекунем ва мо аввал охир худованд баъдан мо сабаб мешавем. Вале як хатогии бузург аст. Ман ҳозир камтар видеое ки пеш дар ҳамин мавзӯъ мондагиам мемонмуш камтарша тамошо мекунем, баъд мефаҳмем ки гап дар бораи чӣ меравад. Аз ҳамон блогерҳо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки вақте як касро хайр мекунед, дастгирӣ мекунед, картаи худатонро намонед ва албатта ки картакушоӣ он қадар душвор нест. Ҳар як эҳтиёҷманда танҳо ба номи худашон картаҳоӣ кунен ва ба номи худшон мақсад ҳамун занаке ки мисол эҳтиёҷмандай фалони карташа мебинем, фалони мегирем, карташа мегузорем, чӣ қадаре ки хайр мешавад, зиёд мешавад, кам мешавад, дар номи худаш буравад. Илтимосом мекунам хато нафаҳмед гап мара, танҳо ман мехоҳам ки ҳамин хел шавад байни ҳамаи блогерҳо. бале дӯстон, дидед ки гап дар бораи чӣ меравад, яъне дар бораи картагузорӣ дар наворҳо. ман чандин наворда суҳбат кардагим, ин танҳо ба меҳрафрӯз дахл надорад ва балки барои тамоми мо кор мекунем дар шабакаҳои иҷтимоӣ, барои ҳамаи мо дахл дорад. пешакӣ боз як бор дига мегӯям ки дар 3 соле ки ман дар шабакаи иҷтимоии ютуб кору фаъолият кардам, то ҳол ба ягон блогер гапи қабеҳ задаги нестем, ягон блогерда атве додаги нестем, ягон блогер ки нисбати ма гап задагиай ма атве додаги нестем, яъне сухан ма ҳайфш намекунам кадоме бошад, вале мефаҳмидаги ҳастае ки гап дар бораи ҳамун нафаре ки дар бораи ма суҳбат кардаги боша ё гап задаги боша худаш фаҳмидагиай. дар тӯли 3 сол ягон бор аз даҳони ма гапи қабеҳ ё ин ки ақорати ки ҳозир мегем ақорат шунавидаги нестем. ба ҳамин хотир ман ҳамин кор мехоҳам ки давом тим аз пишти як нафар, намехоҳам ки ҳамин кор вайрон шавам. ин атветам нестаи видео, пешакӣ бугум, танҳо хотиррасонӣ аст, вале ман як бор дига хотиррасон кардаги будам дар чандин видеои пешина. дирӯз дар шабакаҳои иҷтимоӣ яъне ки меҳрафрӯз як журналисткае ки дар инстаграм 5 миллион подписчик дорад ва дар ютуб 20 000, хато накунам ҳамин хелай. нигоҳ кунед ки меравад кори хайр барои кори хайр, вале дар он ҷо дигар кор мешавад, чунки картаи Сбербанки худро мегузорад. баъдан савол метиҳанд, хай аллакай мардум мефаҳмад, мегӯяд чӣ ба мақсад рафти хонаи ҳамун кас картаи худша намонди ё мақсад Сбербанки худ намонди. нафаре ки савол медиҳад мегӯяд ки ин ман барои программаи худ мақсади картама мемонам. ин программаете ки зан ва мард аст, ба фикри ман хел ҷода кор мекунӣ, кадом лоиҳае ҳаст намедонам, артисто қати суҳбати озод мегзаронӣ. ин программаи ту алоҳида аст, кори хайре ки ту мекунӣ алоҳида, яъне мардум маҷбур нестае ки барои программаи ту сум партоянд. я он каса мумкин мада нафорам шахсан ҳамун программае ки ту мекунӣ мумкин мада нафора, ман беҳуда туда пул партом, хеле ягон ҷода нестае. вале муҳоҷирои мо мутаассифона бисёр нафарони хубш ҳастае ки мисол ним гап мегӯянд, вале намедонанд барои чӣ хайр кардастае, лекин сума метаҳанд. шумо он сумро дар кори хайр нею, дар кори худатон, шахсии манфиати худатон қатӣ. яъне ки коре ки ту мекунӣ, ҳамун программаи зан ва мард аст намедонам, ҳамун корро мисол ту мекунӣ, мераи даъват мекунӣ, суҳбат мекунӣ, аммо пуле ки боз ба ту даход меяд аз ютуб, ҳамун пулам дучанд ба ту меяд. яъне ки боз ба ҳамунра муҳоҷирот тамошо мекунад, боз аз муҳоҷирот ту фоида мебинӣ. ҳозир ман пай мерафрӯза дидам, мегӯяд ки дар картаи мо 10 рубл, 15 рубл, 20 рубл ҷамъ шудагиай. яъне дар назари ту ин пул на он қадар пули калон аст, вале барои муҳоҷирон ин пули хело калон аст ки ба чӣ дардҳо ин пулро ба даст меоранд. вале ту ҳозир мегӯӣ ки мисол пули кам аст ва кам хайр шудагиай. эҳтиромона хоҳиш мешавад ки боз мегӯям, ман дар чандин видео гуфтагиам ки кадом ҷое ки мерем кори хайр даст дароз мекунем,
аз ҳамон нафаре ки эҳтиёҷманда мо мерем кӯмакш мекунем, картаи худи ҳамон нафара монем, то ин ки ҳамин гуна проблемаҳо нашавад, ҳамин қадар пасзаниҳо нашавад. Як журналисткае ҳаст ки 5 миллион подписчик дорад дар Инстаграм, вале чандин нафаре ки дар атроф журналист ҳастанд, пасзании анамора нишон медиҳанд. ба ҳамин хотир ин ягон гапи таҳқиромез нест, вале танҳо хотиррасонтон мекунем ки аз ин пас биёед чӣ қадар кори бад кардем, чӣ қадар кори хато кардем, аз ин пас ҳамин хатогӣ нашавад. Ман ҳамин гапа гуфтам, як блогер биромад гуфт кори хита кӣ ки чӣ кор мекунад, картае ки намемонад, ту кори хита кӣ. Ман гуфтам ба ҷону дил. Вале имрӯзан нигоҳ кунед, аз пишти ҳамин карта додувоитон давосмоай ки ҳамон одаме ки мара гуфт кори хита кӣ бо биромад, нисбати ҳамин Меҳрафрӯз чӣ кор кард, гапҳои қабеҳ зада, мисол пасзанӣ шид ва дигар чиз. Ин пасзанӣ як нафари тоҷик барои ҳамаи мо дахл дорад. Ман гапа зиёд дароз намекунам. аз ҳамин пасан биёед гапи ҳамин бародаратона бигирен. Агар картаи нафаре ки эҳтиёҷманда, картаи ҳамон каса монем. дӯстони азиз, видеоро ба охир мерасонам, гапро зиёд дароз намекунам. видеоро ҳама ҷода паҳн кунед, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мешавад ки ҳамон нафарро бубинанд. худатонро нағз нигоҳ кунед, хоҳ дар муҳоҷиратӣ бошед, хоҳ дохили Тоҷикистон бошед, хоҳ берун аз Тоҷикистон, худатонро дар ин вабо эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. иншоаллоҳ рӯзҳои наздик, рӯзҳои хушҳолкунанда моро интизор аст, яъне границаҳо кушода шавад. ҳатман мо шумода хабар медиҳем, видеоро ҳама ҷода паҳн мекунем. худованд нигаҳбонтон бошад. канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.